салом дӯстон, рақобати Реал Мадрид ва Барселона ҳамеша чӣ дар майдон ва чӣ берун аз он ҷолиб ва пур аз нишебу фарос ҷараён дошт. Айни замон пас аз чанд Эл Классико рақобати ду дастаи номдори Испания бештар ба ҷанги иттилоотӣ монанд аст. мавзӯи дахолати доварон ба бозиҳои Барса ва ҳамаи сару садо атрофи онро медонед. ҳамчунин дар хотир доред ки Реал ҳам равған ба оташ андохт. пас аз ин президенти Барселона Жоан Лапорта дар як ҷавомади оммавӣ бо суханҳои худ Реалро кард. Имрӯз мо ҳамин мавзӯъро пайгирӣ мекунем ва дигар хабарҳои муҳим ҳам ҳастанд ки бо як лайк мондан метавонед беминнат тамошо кунед. Дӯстон, имшаб бозиҳои ҷавобии даври якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо мегузарад. Милан ба меҳмонии Наполи меравад. Челси дар Стенфорд Бридж Реалро пешвоз мегирад. Манчестер Сити ба Мюнхен рафта кӯшиш мекунад ба даври навбатӣ рухат гирад. Интер бошад интизори Бенфика мешавад. оё фаворитон метавонанд ғолиб бароянд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Президенти Барса Жоан Лапорта дар робита ба моҷарои марбут ба кори доварон чунин гуфт: дар ин масъала як дастаи дигар пайдо шуд. Реал Мадрид. Ин клуб ҳамеша ба кори доварон дахолат мекунад. ҳамаи мо медонем ки Реал ба ҳукумати молиявӣ ва сиёсӣ чӣ гуна наздикӣ дорад. дар зарфи беш аз 70 сол собиқ директорони Реал ё узв ва ё раиси шӯрои доварон буданд. агар Реал Мадрид дар ин масъала худро қурбоншуда эҳсос кунад, ин тасдиқи беҳтарини дуруягӣ мебошад. мо дар ҷароёни созмон додани Суперлига ҳастем, на ба Тибас ва на ба Ла Лига таслим шуданӣ нестем. хулас, Лапорта Реалро дастаи низоми ҳукмрон номид ва бештар даврони Франкоро дар назар дошт. Реал Мадрид ба ин суханҳои Лапорта ҷавоби дандоншикан дод ва бо навори видеоӣ онро дар саҳифаҳои расмияш гузошт. дар он чунин гапҳо омаданд: Барселона Франкоро бо нишони тиллову ақиқ тақдим кард. Барселона соли 1965 Франкоро узви шарафманди клуби худ хонд. Барселона 3 маротиба аз буҳрон тавассути таснифҳои азнав кардаи Франко наҷот ёфт. дар замони режими Франко Барселона 8 маротиба соҳиби ҷоизаи чемпионӣ 9 ҷоми генералиссимо шудааст. Реал бошад дар ин фосила барои қаҳрамонии лига шудан 15 сол вақт сарф кард. пас ки дастаи режими ҳукмрон буд? дар охири видео бошад суханҳои Сантьяго Бернабеу монда шуданд. ӯ дар вақташ чунин гуфта будааст: агар касе гӯяд ки Реал дастаи ҳукумати ҳукмрон буд, ман падари ӯро ҳамчун ҳоҷатхона истифода мебарам. президенти Атлетико бошад дар ин бора ишора кард ки мавзӯи Негрера ба ман умуман аҷиб нест. доварон кори худро доранд ва мо бояд ба онҳо иҷозат диҳем то корашонро анҷом диҳанд. агар Барселона воқеан ба доварон пул дода бошад, бояд инро тасдиқ кунанд. бархурди ду дастаи бузурги дунё мисли ҷанги ду давлат аст. фақат ин ҷо одамон намебинанду ҳаминаш боиси хурсандӣ мебошад. вале ин ҷавоби Реал дар ҳақиқат дигар ҳамаи купрукҳоро алов зад. ҳоло дар Испания ин мавзӯъ рақами 1 асту ҳама дар мавриди он андешаҳои худро баён медоранд. ҳамчун одами бетараф фақат як чизро қайд карда гузаштаниам ки оё дар Мадрид намедонанд ки споридани ҷом аз ҷониби роҳбари давлат ин як амри табиӣ аст. ба қарибӣ дар Ӯзбекистон мо инро шоҳид шудем ки чӣ гуна президенти давлат Шавкат Мирзоев бо футболбозон ҷомро баланд бардошт. шумо шояд гӯед ки ин дар сатҳи тими мунтахаб аст, лекин пештар ҳамаи инҳо аз мусобиқаи клубҳо оғоз шуда буд. мо ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем дӯстон. бавария мехоҳад тобистони соли ҷорӣ бозингари хатти ҳамларо ба ҳайати худ ҷалб намояд. мюнхениҳо аллакай футболбози ин мавқеъро интихоб карданд ва мехоҳанд гуфтушунидро бо ӯ оғоз кунанд. сухан дар мавриди Харри Кейн рафта истодааст. дар дохили Англия ҳам таваҷҷӯҳ ба беҳтарин бозингари англӣ зиёд аст ва акнун дастаи дигари Манчестер аз Юнайтед дар дил ҳаваси Харри Кейнро дорад. дар нишастаҳои матбуотӣ сармураббии дастаи МЮ Эрик тен Хаг ҳамеша ишора мекунад ки барои онҳо дар хатти ҳамла нафаре лозим аст ки пайваста гол занад. мисол пас аз бозӣ бо Ноттингем боз Тен Хаг ҳамин гапро гуфт, яъне ӯ мехоҳад ҳамлагареро мисли Кейн дар дастаи худ бинад. худи Харри Кейн ҳам бештар ба тарафи МЮ майл дорад. ӯ мехоҳад дар Премер-лигаи Англия фаъолияти худро идома диҳад. аз ин рӯ агар интихоб байни Бавария ва Манчестер Юнайтед шавад, Кейн маҳз дастаи шаҳри Манчестерро интихоб хоҳад кард. бозингари англис аз зумраи он футболбозоне маҳсуб мешавад ки Бавария ӯро ҳамчун номзади арзанда дар ҳамла мебинад. аммо нақшаҳои Бавария метавонад барбод раванд. онҳо ягона дастае нестанд ки орзуи ҷалб кардани Кейнро доранд.
Хулиан Алварес тобистони соли ҷорӣ имконият дорад ки дастаи худро иваз кунад. Челси мехоҳад ӯро аз асорати Манчестер Сити озод кунад. Бозигари аргентинӣ хеле бомаҳорат аст. Ягона мушкили ӯ ин Эрлинг Холанд мебошад. Барои ӯ хеле боиси таассуф аст ки ӯ ва Холанд дар як вақту замон дар Сити ҳастанд. Хулиан Алварес ҳамеша дар сояи Холанд қарор дорад. Чӣ гуна метавон бо футболбози мубориза бурд ки дар мавсими тамомнашудаи Премер Лигаи Англия аллакай 32 гол дорад. Дар бозие ки Алварес ба майдон меояд, ӯ сатҳи баландтарини футболро нишон медиҳад. Мисол дар бозии бар зидди Ливерпул ки дастҳо чанде пеш доирӣ карданд, Холанд бо сабаби осеб бозӣ карда натавонист. Хулиан Алварес мавқеи ӯро хеле олӣ ишғор кард ва бозӣ дар хатти ҳамла олӣ сурат гирифт. барои ҳайф нашудани маҳорат бозингари аргентинӣ метавонад пешниҳоди дастаи Челсиро қабул кунад. Лондониҳо барои беҳтар кардани хатти ҳуҷумашон ба ин футболбоз диққати ҷиддӣ равон мекунанд. Тобистони соли ҷорӣ мо метавонем шоҳиди гузариши ин футболбоз шавем. Гуфта мешавад ки ҷонибҳо рӯзҳои наздик гуфтушунидро оғоз мекунанд. Реал Мадрид вориси Карим Бенземаро пайдо кард. Мадридиё ба хулосае омаданд ки дар хатти ҳамлаи марказ номзади беҳтар аз Эрлинг Холанд нахоҳад буд. Пеш аз гузариш ба Манчестер Сити, яке аз дастҳои фаворит барои ҷалб кардани Холанд маҳз Реал Мадрид буд. Таври падари Холанд Алф Инги иқрор шуд, ӯ ва Эрлинг бовар доштанд ки Килиан Мбаппе ба Реал Мадрид мегузарад. Барои ҳамин интихоб сари Манчестер Сити афтод. Он замон Агуэро аз даста рафта буд ва ба Сити ҳамлагари марказӣ лозим буд. Ҳамчунин Бензема дар формаи беҳтарин қарор дошт. Холанд намехост дар як дастае бошад ки бештар ӯро дар ҳайати захиравӣ монанд. Дастаи шаҳри Мадрид ният кардааст ки Холандро тобистони соли 2024 бихарад. То он вақт ин бозингар метавонад дар сафи Манчестер Сити ҳунарнамоӣ кунад ва рекордҳоро яке паси дигаре шиканад. Холанд дар 28 бозии Премер Лигаи Англия 32 гол дорад ва аллакай натиҷаи беҳтарини Салоҳро аз рӯи голҳо дар як мавсим дар АПЛ такрор намуд. Бештар аз Холанд дар як мавсим дар чемпионати Англия танҳо Энди Кол ва Алан Ширер гол доранд, ки ҳарду дар солҳои 90 34 гол зада буданд. Вале он вақт дар Премер Лигаи Англия 42 давр буд, акнун бошад 38 давр. Агар Холанд як голи дигар занад, ӯ дар даврони 38 давраи Премер Лигаи Англия рекорд мегузарад. Ба ҳар сурат барои зебогии омор Холанд бояд рекорди бобуҳои чемпионати Англияро бишканад. Барои ин 8 бозии дигар хоҳад дошт. То соли 2024 ҳамлагари норвегӣ метавонад рекордҳоро дар Манчестер Сити гузорад ва пас аз ин Реал Мадрид дастаи навбатиаш гардад. Айни замон бозии Бензема бад нест ва ӯ нафари асосӣ дар ҳамлаи Реал боқӣ мемонад. Вале ин дер давом карда наметавонад. Дер ё зуд хуни нав барои мадридиё дар кор мешаванд ва Холанд метавонад хунрезиҳои худро дар ҳайати дастаи шоҳона идома диҳад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.